то 2 соли пеш садҳо нафар дар ин шабу рӯз барои заршӯӣ дар Шугнов ҷамъ мешуданд. сокинон метавонистанд барои анҷоми ин фаъолият аз раёсати молия иҷозатнома бигиранд. аммо дар ҳоли ҳозир сокинони маҳаллӣ аз заршӯӣ дар наздикии корхонаи коркарди тилло маҳрум шудаанд. соҳиле ки замоне пур аз одам буд, акнун холист. дар 6 моҳи соли 2023 танҳо 8 нафар иҷозаи кор дар минтақаи Шугновро дарёфт кардааст. бояд ки пеша иҷозатнома гирифтан ҳатман хулосаи саридораи геологияро дошта бошанд ки дар ҷое ки ҳамоно кору фаъолият мекунанд оё захира ҳаст ё нест. агар кадомеш ки хулоса гирифтагӣ бошаду дар ҷое ки захира аст агар дар онҷа фаъолият кунад мо боварӣ дорем ки вай намешавад. алорағми раиси ноҳия бар ин ки ӯ монеи кори афроди ба даст кор мекардан намешаванд, сокинон аз маҳдудиятҳои истихроҷи маъданҳо дар наздикии корхонаҳо шикоят мекунанд. як сокини душанбе ки қаблан дар Русия кор мекард, акнун бекор мондааст. ӯ мегӯяд ки аз бекорӣ бо маблағи 180 сомонӣ иҷозаи тиллокориро гирифтааст. аммо дар маконе ки ӯ мехост заршӯӣ кунад, барояш иҷозаи корро надодаанд. فرمان جهان جمله خطی اجازه‌نامه برای کارکرد مثال چیلو اجازه‌نامه کاملی که ایران دادن مثال مردم گیری در کدام اساس که وقتی که جهان جمله که امضا کرد هم فرمان از اون اجازه‌نامه رو در مردم داد اما شما برید رمضان کافی نمی‌دونم. соли 2020 дар тоҷикистон қонун дар бораи заршӯӣ бо усули дастӣ тавсиб шуд. он вақт бо сабаби пандемия ва баста будани роҳҳо садҳо сокини бекор ба Шугнов рафта иҷозаи тиллокориро дарёфт карда буданд. аммо аз соли 2022 ҳар фарде ки иҷозаи корро гирифтааст бояд дар маҳаллаи Навобод ба заршӯӣ даст занад. раиси тозатаини ноҳия ҳам мисли ҳамтои пешинааш аз суоли хабарнигорон фирор мекард. танҳо ишора мекард ки 8 нафар кор карда истодааст. ҳастани хел соҳибкорое ки дар маҳаллаи Навобод мо шахсан худам аз фаъолияти онҳо дидан кардам. онҳо бидуни корхонаҳои боло яъне корхонаи тиллои тоҷик ҳастанд. бо иҷозатномаи вазорати молия фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. тағйироти ахир дар муҷаввизҳо ва муқаррарот мунҷар ба маҳдуд шудани истихроҷи дастӣ дар Шугнов шудааст. сокинон мегӯянд ки заҳмати бемаҳдуд кашидан намехоҳанд. дар ҷамоати Шугнови ноҳияи Ховалинг яке аз конҳои бузурги тилло ҷойгир аст. ҳоло дар ин ҷо ҳамагӣ 6 ширкат бо техника ба ҷустуҷӯи тилло машғуланд. аммо заршӯён ангушшумор мондаанд. маҳмуҷон раҳматзода, озодӣ, ноҳияи Ховалинг.